салом алейкум дӯстон, саломи гувардорон. Ман ҳастам бо шумо доктор Берод, ҳамеша тавсияатхона бошед. Дар бораи дорӯи Самиуван савол медиҳам бародарони мо шумо. Мегӯяд ки ҳамин дорӯ истифода баремонӣ. Ман барои ҳамаи бародарони тоҷик гуфтанӣ ҳастам ки дорӯи Самиуван дорӯи китайский аст. Ҳамира илтимос истифода набаред, барои ки ин оварда мерасонад барои вайроншавии гормонҳои ҳам занона ҳам мардона. Дар муддати кориам дидам ки бачае ки харобот истифода мебурд аз дорӯи Самиуван бениҳоят чирк гуной карда буд. Бояд тоза кардем, сеанси рафт, видеош ҳаст дар канали мо, медонед, тамошо кунед. Ва дар як хоҳари мо шуморо ҳамин доруро истифода бурда буд. Дар муддати кориам дидам ки дар ҳақиқат ҳамчун як ба монанди наркомано як ломка гирифта буд. Ломкаши мегирифт ва як тавбат кардем, сос шуд. Ва бениҳоят ҳамин муроҷиатҳоро ман бисёр дидам ки дар ҳақиқат ҳамин дорӯи Самиуван зарар дорад, истифода набаред. Ва оҳиста оҳиста ба вайроншавии мисол ба мардинагӣ оварда мерасонад. Ин потенсияро паст мекунад ва количество спермаро сус мекунад. Ва барои ҳамин илтимос ин дорӯи Самиувана истифода набаред, чунки мо намедонем дар таркиби вай чи аст. Ҳоло ки дору худаш аллакай муайян аст ки масалан ба организми инсон зараровар аст. Барое ки дар ҳақиқат ман дидам ки бародаро ки ҳамин доруе ки аз дорӯи Самиуван истифода бурдаги буданд, мисол ҳамашон муроҷиат кардаги буданд, мисол ки мақсад бемор шудаги буданд, муроҷиат кардан, хай тобат кардем, сол шудан, алҳамдулиллоҳ. Лекин ман гуфтани ҳастам ки дорӯи Самиувана истифода набаред. дорӯи зараровар ҳамеша тавсияти хонумо бошед. видеои моро лайк гузоред, подписатсия кунед, чунки видеомо пешравӣ шавад ва моро шуморо будунем кӯмак кардан. хуб, ҳамеша тавсияти хонумо бошед.